мақсад биаҷи ами як қаната ки ява хеза ёфт нашод шахирш мақсад интерес нишон боша мақсад мара будан ма мегум ки ма хчонда мегум да лично ма чира медонам аям во на эланда визиван ма қабул мекунам шонда визивтан ма қабул мекунам барои ки ма продюсери ва ём мумкин ту полностью горе папас кунӣ акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои софсавдо ёрӣ мерасонад барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед доставка дар шаҳри москва ва санкт петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. салом алейкум тамошобинони муҳтарам, салом Суҳроб. И барномаи ракурсай ва мо якчанд видео ҷамъ кардаем ва пешкаши мекунем имрӯз ва ту чизе ки дори гуфтани ягона твет мақсад шарҳ метиҳам видеоро. Видео оиди ту гап зада шудагиам. Тайёри? Ягон гуфтани дори? Салом алейкум ягон. Салом, не ҳичи надорам гуфтани. Чикор кунам румоно? Мон аяла видеоро. Аяла ё аймал айли боҷош мон. Аяла. Короче, чим Тоба. Ниге. Мәжбүри видео. Короче, май видео дагиём. Чӣ мегӯяд видео? Мақсад ки мара пас мезанаву кардона чӣ мекунад? Ин мушияи хай нигера хира ма чӣ бугум дига? Маълум ай. Ҳоз ма як амзада биём. Номи трек маргай. Тамом. Чӣ гуфтани видео? Ягон гап шуфтани нест. Ма қатъи гап задам. Мақсад ин ҳоз маълум ай ки хонара имон кесай чиремон кесай маҷбур шудагия. Нормально ама. Да чӣ маҷбур шудагия? Хонара имон дура бечора маҷбур видео парафтесай. Я бина мехоҳанӣ хе маҷбури гӯш кесад. Маҷбурӣ барои ки сум кори, на барои не ки. Ма қатъи гап задам бачаи зура ма ягон гап шуфтани нестам. Хай дальше. Дальше бречка, май ранги бречка гуфтеса. Эми. Бахдоранги эдитор. баъзи хита қатъи кардем тамошо кашф башавем ва чӣ фоидае ки ту ай батли хати кардем гирифтагӣ шукрона ки дар ягон ҷо ноҳурматӣ наши бародар мо қатъи даст додагием бигзор ҳамун темо чӣ келе ки мо киштемуш ҳамун хебун ва оиди ма ягон видео оиди ма дар ягон ҷо дига гап назад барои ки ма элем намун гуфти худат акай тра виза додаисам бо ту пара нахези ки бугӯи ман ба виза метум барои ки ма қатъи батл намекунам братан агар ҳамун ту устод чита кунӣ пус устоди ту қатъи ма бояд батл кунам устоди ма қатъи батл намекунам чӣ я ма чӣ бугум бояд Агар сум биёвам битаниш чӣ? наметанаш ма ҳами видео буд ё видеоша ростига ма дар рӯи кардани хакша ба худо қасам да чимчи да ватсап дорем кадоми мега ки чимчи 50,000 ресурси бутам ма сразу я сторис кардам гуфтам ки чи бо далит кардам ба худо изо кашидам худма сторис кардагим гуфтам шахер агар мара мақсад 50,000 бутам бадал шам видеоро дромадам задам ки тамошо кардам далит кардам мақсад бо медонӣ чи мегам мега кадоми нисбати ма ягон видео мекунам ма фахр мекунам мега фаҳмиди пас ман бизанам аҷоб шуда дромадам далит кардам фахр накарда гуфтам мема далит я дига ягон гап гуфтан намешава элен столет қатъи батл намекунам Tamam, дальше тестиз ҷавоб кунем тестиз бро. Аму виза фирайка чӣ гуфта буд?
دdirekt گفتنیم که اون برادر خطا نکنه موافقت زدن مقصد هم بحث شد مثال این یک دیمش بعد از سببه که من یک فعل خوب دارم وقتی من همین فعل آدم ها خیلی چی میشونده خیلی بودم سمل میشوند ویزیف میتر ایش اوش یا تیمی نگرش گفتنیم که خوب بودن ما اکنون هنوی نداره خوبی بدن در کار شود پرابلم نیست او را همه روز در تمامونه نبینیمش نه که من میخوام که قطعی همی بخشه دو گریف نکنم نشاد وقت ما ندارم جلانی همو دارم قطعی همون برادر روزه زدهش آیا اوله یا نفر میزنم همه از جون چی گپی ما داشتم گفتکش مثال خیلی سعی برای همون مایره و در آدم ها که خیلی کرو گم فهمیدی را ممکن که این شیش حال میکنم ممکن که همون چیزی ما را میدونم ممکن که میخوان تر از دیوات کنم فهمیدی سعی آدم ها گروه برای آدم نیست پس میه نه آخی کیرا دا назар дорад куд ягон чиз маро мумкин медонам ба худо куд ноз я чизоишона медонам аллоҳ гурум кунаку просто ва нидаст хеле чиқе бугум айрӯи марди нест буброи ҳами гапора бугӯи фамили ба худо нашод шахерош мақсад интерес нишон боша мақсад мара биган ман мегум ки ман хичонда мегум да лично ма чира медонам аям во нашод шинапсеш нашод ва ма дӯстира мекунам ма чизи дадил дорам да батли кардем чизе ки нашод карлем гап доштам ам да гуфтам мақсад бошда лезид накардам рости гап бисёр то қами акай берӯза камка мақсад ма ваям гап безеб нагуфтам агар бубиним ма мақсад фақат гапи негативне ам фақат карлем додагим тамом ин мега чи гуфт баркор боша ташкилиш мекунем ма тарафи хуби май мега тарафи бади мадиш кор надорум мақсад любое время қати любое то да любое ҷо чи хеле фуратон ам хе гап мезанам тамом вызов додагит ҳолиам фсилия ова бубран ҳол ман иншоалло рӯз бага видео мекунам мақсад барои мухлисом бесум мебурам фамили бесум беганарар батл мебурам ба хотире ки дар канали ягон тайваё нарава дар канали любой кас бирава ход рептиҷи бирава батл ход да акай синада бирава ход да элон бирава мара фарқ надора но дар канали ваҳё нарава дар канали ман нарава любой тушамоам нигер ам мақсад аму хезия имина ол бо ман номшона мегирам кира гуфтесам обязательно ол бисёр гапчап мешава и байнда бовар ки ина далшамонема ҳурматия бачаи зуа ҳама тарафаву хайне ки ина мияхе пасту дисм задага аввал вақтварам ям гап безеб муфтагӣ нест ҳурматия бачаи зуа ҳама тарафаву хайне ки ина мияхе пасту кошон яхе ваёшон ҳарчанде ки мебиншон ай бачаамҷа даами кора кардан ларконест хари кардан ларконест хай ёшон майли мегананд тезишона мекунанд хак тезиё ёдама дигар наметавонам думшон бигардам ки и кора бикунам и кора накунам правильно именно вунитойка именно бисёр корошон яхе текстое ки мехонам яхе темое ки мехонам яхе гапое ки мезанам дар батлошон дар ин видео обращениёшон мисол ман мегӯшонам ки мисол яхе вақт ҳамин чиз дар кор набуд майли дигар намешавад мегӯшам ки набу мешавад ҳак намедонам май кадом ҷиҳат мега ки мисол ида чӣ хел расида типа анталиям омада визит додаю ида сахт расидад да чӣ бугум ҳамаша гуфт мақсади чи рост мегӯям бисёр мегӯям ма ина аллоҳ шоҳидай батли қади кардем мара ака и мақсад набуда батли мо акаи шаҳбоз медони мара чанд мисра гап ма намонда ма бугум ина аллоҳ шоҳидай ина бу акаи шаҳбоза бупурс мақсад хел гапи ина бу акаи аҳмада намедони мақсада мара бисёр корам мара бисёр идеём акаи шаҳбоз намонда ки гуфт ки наки гуфт ки ини тоай мақсад дар кор нест агар ма худам жиланка доштам он корро бикунам мара намондан рости гап ки наки гуфтам кора ба худам бисёр гапо ма нагуфтам бисёр корро ма накардам ина бо акаи шаҳбоза бупурсем мақсад ки акаи саида нахондам ягон бор дар пеши куплетои батлман но дар пеши акаи шаҳбоз хондам ама акаи шаҳбоз гуфт ки наги немеёша нагӯ мақсад ки тоай ма бисёр корро кардани будам мара намондам ба худо агар ма
фикром ман барои ҳамин хикам тараи чихе буд дилшикаста пешаи батл шидам ки и корона гуфтан нак ки нито ай мақсад халқ нито мефаҳм агар мо як кору мекардам бо чира намундам оз вай ма бугум гӯя ки хадаги муже дин батл на эса ин батл на мекин ҳама драм навид нашин видео саватен ҳарч навин котифтон ай баранда соли 2018 ҳамин одамай батл парондагӣ ай шо хатиша хел батл кардан намадам 50,000 та қатиш батл мекард мекишимш май маъруф бахшиш намепурсим барои ки якум хидушсакараби даротунасай акнун барои рехтани мӯи сахт ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки чӣ гуфт ӯзи якум биабуа 50,000 да 50 ба номи алло 50,000 бутан любой ки ови десаи эша да кай саидам як ҷамъ мондаи аму охи ёли хича нам чӣ мегира мешедам бани иш чӣ меган нами продюсера чи продюсер нам хали мегира хича оли мемайда и марда бисёр кор дорам дальше нашон батли марио рейкл ба гуфти ту ки мебра ирадагиён хайна медонем ки ирадагиён чӣ гуфтам одаме рехти Качи гап устод задам. мегӯи чирама ралли ка устод мегӯм ралик буду раллик буд нашон батли марио рейкл бидира ма дагиён ама қачи гап зада бинира шарт нест ки ягон чима бугум ма қачи гап зада будам вақтиш дам вақти видео каданишда чӣ фаҳмонди мақсад нормально шидам нагуфти ай чӣ сабаб не мақсад чӣ хел бугум ман мегӯм ку гап задам ман баъд видео шадидан занг задам қачи гап задам бурафтем ай пеши гап задам қачи мақсад ҳама нормально тема маҳкама иҷа антеляно визифта қабул накард чун бахуду ягон ответ ягон чӣ невай ответ медод мадам меомада смс ки ман мегуфтан ҳам мухлисон ки ҳамқали қабул шуд ҳеҷ кор ҳама тавқака фар ту бовар дорӣ ки визифтра ягон кас қабул накунам ма мухлисои ма батл ма зависи нестам ки ма бояд батл кунам ма ба мара чӣ ту мекунам худат хостаи батл кардан ма худам оли 50 хостесам барои ма сахт накапидесам ма агар поли бихоҳам ма коре мекунам одами бироя любоитш мисол чикор мисол застави мекунам бироя чиқадр одам аз заставит кардан модам ба номус бошам бироя баъд ҳози в первую очередь дар сатҳи аввал гуфти ки ҳози ягон кас як тоҷики кавза қати ки батл кардани ҳозираш дар ростига бам кадоме ки не якум очередда якум чи ягон чиқад намефорам ба худо батл кунам ай маҷбурира чӣ хел маҷбурия ин хай маҷбурира на элен да визит будан ма қабул мекунам шон да визит будан ма қабул мекунам барои ки ма продюсери ваём продюсери ҳам шомо продюсер одаме ки продвигат ана ҳамун продвигат ки нишон маём ма ҳам ай шон ҳам ай элен любой кас ки визит мета ма қабулш мекунам ма маҷбур мекунам қати ма батл мебуроям ола хеза одаме ҳастае ки ма агар батли мана дидагӣ бошӣ да батл син кардон мегӯм ки акай фирӯз мегӯм одамое ки да питаи қати ма акои кулобӣ мегӯм акай фирӯз акай ҷонник мегӯм ҳама номош акай достӣ мегӯм номошона мегирам ӯ мумкин бишносад аввала қариб намешава бигирем ҳамон одам мумкин бишносад ҳам хези ҳамвора рӯзеш мешава ки бекамера ҳамо ака дар москва да питер қатин будам ма дар пешона ма андеграунд менависондум мехондум ҳамо акай фирӯза гарени маъқул шудаги буд 93 хеле таваллудш ӯ қасам хӯрдагия ки рӯзе мешава ки миям хе мара бекамера қатъи одами ҳамо хезе батл мемона камера баъд чӣ фоида батл мақсад ӯ бояд ҳамо одами хезе бояд бахча будона ки рӯзе не ай рӯз ӯ қатъи ма батл мекуна фаҳмиди батл мекуна тайёр шава карочи барои ҳамин ма ира ирӯз фақат дар видео мегӯм мақсад пол немегӯм ки кияй мақсад кира ма қатъи ма батл мемона ӯ акал чистай нами барои камера батл кардан чӣ фоида хеле чӣ фоида ту барои мухлисон ма медонам ба хидмаки ва чӣ не ма барои ҳо батл именно барои мухлис мешавад но ма мегӯм ку ӯ батле ки ма бояд бикунам ӯ ака ваъда кардагиай мақсад ӯ худаш барои жилани худаш
яъне ту именно барои ҳамун ака батл мекунӣ. ها برای او اکا نمیشه برای اونمو سپرنیک باتل میکنیم бас ту مقصد бовар بدونم дорӣ ки ҳамун саперникат розӣ мешавад. او اکا مجبورش میکنه بخره او کشته میبره باتل میدرونه بخره دو او خیلی است یا سومت بوده بگه باتل که чӣ хатор одам маҷбур او میکنه او اکا اگه نه ما میگم کنه اکا کی فیروز نه نمیشه بدونه او میدونه که او میتونه که دای کره نما گفتو راه خدا بگو راه این نشانه یا ҳал мебинем бо чӣ мешавад. انشاءالله баъди من برم زنده باشم میکنم баҳсое ки дар музи реп шидаме баъди именно баъди ҳамун барномаот якчандта трек бировардӣ ки якташ туй муборак ном дошт ва як треки дига бировардӣ ки мелодичный буд баръакси ҳамун трекот буд оиди ҳамин чӣ гуфтам دیدی و هیچی وقتی همین چیزی بودم چی استایل عدوشی туй خون муборак барқасд буд اوه توی مبارک نخوندم رفتم ما توی مبارک خوندم треки мелодичный чи و هیچی هم وای چی استایل پاجیلانی خودم хости эксперимент кунӣ نه من خیلی بسیار دارم خیلی ترکو ма ношунидам من یک گلاو خیلی ترکو دارم من وقتشون خیلی من میدونی چی خیلی میخوندم دتا یکی دتا خیلی عالمی دو زده میخوندم یا تایگه هم خیلی یکی ترک اولش 16 مثلش هم خیلی ملودیچنی درش با خیلی ریپ من بسیار خیلی и میخوندم треки наопатаги аввалаш хеле более чӣ омада чихо буду трекои современный дамона минус начинам خیلی فهمیدم هیچی وای میگم کنم چی استادوشی توی مبارک نه توی مبارک برای خاص برای کی هم وای توی مبارک کنیم هم زده میشه اینا خوندم هم زده نشدیم нашод ту ҳамун барномада гуфта будӣ ки барои худат против ям гап омада буд ки туи муборак касе мехона ки уи уже беномусия вақте ту зани я мардак дар туи муборак اوجا اگر گوشت آخرش گوش کرده باشی بگو میخوای برای یک خو سوختن ما را بیچ خیلی شیدم ناتوری من خاله خو داگی بیرون برای یک خو چ خیلی شیدم نگو ما تو پریستاد که ما جیوای امیکار جیوای ناتوری شوا ما چی کم کنیم شی مورا میگم این اصلا ما ام چ خیلی реально бас мекунӣ агар реально بخدا бад андеграунд اکی ایشم نمیدونم راستی اگر فورم رپ ها میخونم ای بله این اینقدر کاری آدم میره мумкин ту полностью бо репа бас кунӣ ها ممکن که دیگه نفورم میره بس شون دیگه اکا پشتی زندگی هم شدم ما یگان با من گفتم بس میکنیم یگان خیلی ویدیو آخه وای شرط نداره که ها راست انا گفت جواب میدیم واسه گپ زور ناتوری ویدیو کردیم که اگر من هم بس نگه وای میتونم نه که اگر گپی برای کرده گوش کرده باشیم قطعا فیلم میکنی با بس میکنی میگم ما تواج را قطعا برای که فیلم نکردم специально фит накардаги ки бас накунӣ о ба худо специально кади нахондим ки дар ин рӯзи намин гапа нага бовар кард ман ба ақлам против гапи ти чӣ гуфтаи неста дидӣ ответа гирифтӣ накардам фитам чӣ хабар барома яки пас ҳагҷон буда барноми аъло ва дар чӣ вуҷуд қидомша бас нагуфт не охи ман сахт бо набуд не ма просто мудин барои чӣ сараш додум аҳамияти чилкиш хеле мешавад дидам места чилкиш ман механдум сараш медум чӣ план дорӣ ба қариби ягон планам дорам яма чизои спонтанни мешавад як шумшо на охи шумшо намебинем бахиро просто шумшон намебинам просто шумшон мебинам просто намефорам шумшо намебинем бахиро просто намефорам не чӣ хел бугум ина ҳар кас ба мнение ина ман мумкин ки ваё мара нағз набинам барои ки мара нағзшо намебинем хеле чӣ хел бугум охи марам ҳозир ягон кас нағз набинам ман не мегӯям ки одама нағз бини нағз мебина ҳама одам кадомира шум бинам одам шум мебинам бароям значит одам мара шум мебинам ам шумшо медаям может наоборот не با هم گفت اینو خیلی بچورا اینو خیلی اکای و اکای لوبوی بریم اما چه وایلو اکا هزار شی؟ هزار شارفتیم با نشده
И ҳамин рекл ҳамин дида ва дониста ягон условия мемона. Ё ина Аё, ячида раҳат фита шудам. бо накад, я ина инҷа да 1000 бо. Иншоалло 1000 намешавад дига. Ҳамина интизорӣ. Арос шамшука дайнеста чеки Оо. бас мекунам арос шамшука. Не, ак мегум ку ин ози чхила те яч кора мекини бад яки намефорад. Оз ман мақсад ай пишти ҳамон ҳамире мефорам. Ай у ак чи шава мамада намефора яки фамили. Бад ин то меша но ғаметим репера. Сериозно. Барои қазо ма доданшон ма азобшон метам. Агар ин ҳамин нигоҳ кудай на я 6 моҳ уст намегирем ё ки 7 моҳ уст ма ягон зод да кор надоштем. Ягон кас корум намегирифт, ягон чида Та кор пишти кор надоштем. бор зиндагӣ буди ту да ғарибӣ буди Ма чи ҳамин беҳи кар. даята ва Не, баъди ғарибӣ, ина пешаи ғарибӣ. Ма ҳамиҷа барнома кардагӣ, ман нашудам кардем, ягон чи нагуфта будум бечорара. Ма вая гуфтагӣ будум ки чи мара савол додаган ки ка батлои кира тамошо мекунӣ, ма ҳамин хеяда борам батлои ҳамин хезе кардиона тамошо кардагӣ будум. Фаҳмидӣ ҳамин тамошо кардам, таърифш кардам ҳаминҷа ки ҳо мақсад ҳамин одама ма тамошо мекунам, гапош соза, фаҳмидӣ? Гирифтан мара қадиён батл монда не. ту одаме ҳасти ки ай камера метарсид данидан времени ва То гапота ҳозира, гарени ма тура- подбират мекарди дар Намози тура камера нигоҳ дорам. ҳарчи намекунди бад мана нигоҳ дори О, ба худо, тура нигоҳ дорам. Камера вот буд. мисол да камера ҳар гап намегуфтӣ гарени гапота подбират мекарди Ва уже- чанд бор неожиданне ам рафтагем хеле тура то савол натан то гапо намекофта намегирифти ба ай пишти ин батлот ай пишти видеот ай пишти барномаҳои ин видео ответое ки дар канали худ мекунӣ ози боле свобод мешида дар пеши камера ва Ёз наметарсам. уқа тарси чувствовать намешава уже Ҳарчиде. спокойно гап задиште Не ба худо тарсидам. Ҷа будим ба буқавям. Ай ки метарсим? Ай, камера. Не, ма ба худо хиёл мекунам отам нигоҳ дора ай камера мара. Агар най хедене. О, 6 видео будам аш тамом шуд, ҳамаш бемаънӣ карду. Чӣ хит кардӣ? чиро беманӣ чиро беманӣ Хайр охи ина иш чун чӣ мега иш ам чун чӣ мега ҳамаш хезияи беғаза кайсаи беғазаи рали. Бо ам рали ка бечора намонде. Хайр биаҷи ам я қаната ки ава хезияи охи. Сериоз. Рали вай сағира бачаи зурай ба. Як безе буфтаг беса тариф карагӣ. Не таъриф мекард, танқид мекард бачаи зурай. Ма хеле чӣ ҳурмати хича тамошо дорам. кард мега уже қатъи гап задагӣ ма пеш намехоҳам дар бораи тема гап задам О, инҷо итома маҳкам шидагиам. Эва ба худо бачаи зурай так мегӯям ку ам бароям гапош мардум мимушумуша бидан, но ҷо при андеграунд яста ки айда гапои безеб задагия. Ба худо о видалис дан фамилия худ медонӣ ёра. Хайнам хеле ки биё ки мара ба худо гар ина ки чӣ мега кудам гром кисмоне. О. Ҳм. Ова. Оз бесте бача кор кисам кам тарак бес брат. нагӯя дар телефон кашт Охи намефаҳмам. Намоз дея гуфтесам кӯҳкан кӯҳканӣ осон албатра. Хайнам хеле барномара ба охир расон бурем. барномаро хайр ҷанбаст мерасонем ба охир Ҷанбаст мерасонем, не? ҷанбаст мекунем ба охир мерасонем ду калимаро яҷоя кардем ду ҷумларо ду фразаро Адистумия, ты бигӯй кор кардам это. в общем равнати калом ки омадӣ суханиро рад накардӣ Контр надора? айма дора ба мишин бӯем Минусун парта. Вақт барномаи мебахшед. хайр хуш кун Кадом мехоҳ бисён кор. касе мехоҳад бисонкор кунад ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат кунед телеграмда бинависед мегатон ки чӣ кор бояд бикунед ин буд барномаи ракурс дар мемонии рекл хайр то барномаи